Сомон Маҳмадбеков, палавони маъруфи тоҷик дар Ҷоми Аврупо оид ба ҷудо миёни ҷавонон ки рӯзҳои 2 ва 3 июн дар шаҳри Лейбници Австрия баргузор мешавад, Тоҷикистонро намояндагӣ мекунад. Ба иттилои вебсайти Федератсияи байналмилалии ҷудо, дар Ҷоми Аврупо дар Австрия ширкати беш аз 600 варзишгари ҷавон аз 39 кишвар, мин ҷумла 9 ҷумҳурии собиқи шӯравӣ дар назар аст. Тоҷикистонро танҳо як куштигир Сомон Маҳмадбеков дар рақобатҳо дар вазни зери 73 килограмм муаррифӣ менамояд. Ба ҳайати дастаҳои дигари кишварҳои собиқи шӯравӣ Гурҷистон 5 зан, Қазоқистон 22 марду 8 зан, Латвия 3 мард, Молдова 5 мард, Озарбойҷон 17 марду 5 зан, Русия 2 мард, Украина 23 марду 11 зан ва Эстония 6 марду 2 зан дохиланд. Сомон Маҳмадбеков имсол дар 2 мусобиқаи байналмилалӣ 2 медал ба даст овард. Умои мард дар Ҷоми Аврупо оид ба ҷудо миёни ҷавонони то 21 сола ки дар шаҳри Коимбраи Португалия баргузор шуд, медали нуқра гирифт. Вай ки ягона намояндаи Тоҷикистон дар ин мусобиқоти байналмилалӣ буд, дар рақобатҳо дар вазни зери 73 кило пас аз 4 пирӯзӣ ба рақибонаш аз Италия, Португалия, Ҳолланд ва Фаронса ба даври ниманиҳоӣ рӯ ёфт. Ӯ дар нимфинал Алессандро Магнании итолиёвиро мағлуб кард, вале Маҳмадбеков дар қуввазмоии ниҳоӣ аз Йонатан Елбас аз Исроил шикаст хӯрд ва мақоми дуввумро касб намуд.